ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастен. шукронаи аллоҳ ки мо ҳам хубем, тансиятем. дӯстони азиз, имрӯза влогам аз соати 10-10:30 сар кардам. иҷа ма камтар хостам пелмени тайёр кунам. эмомалиҷони ма пелмени заказ кард, чизе ки ҳамаи кӯдакон мехоҳанд. ма ҳамура мекунам духтаро. иҷа аллакай ма хамиршаанам хеле сахт такак шурида тайёр кардам. дар хамирш ҳамаи мо шумо медонем тарзи тайёр карданашам метонем. дар хамирш ма чӣ меандозам? 2 дона тухм андохтам, камтар обу намак ҳамроҳ кардам, орд. тамом духтаро хамир ма сахт такак шурида гирифтам. яъни ма мондаму ба гӯшт доштам, гӯштамо анамехе майда карда фарш тайёр кардам духтаро. пиёзом ам амихе реза карда ва фарш худам тайёр кардам. инамихе дӯстони азиз, иҷа боша ма анамихе тана кардам, калон калон биридам, барои чӣ ки майда то мепечонӣ ки хела вақта мегира. бо кам як бисёр тарак боши, бо майда кунӣ бо хушрӯ меояда, бисёри боши агар. иҷа эмомалиҷон мисли ҳамеша мара анамихе ёрдам кардестай, ҳисоб кардестай ки чанд ташид гуфта. духтаро хела бисёр ма кардам, пелменои ма бисёри бачида. нисфи дигаша чӣ мекунам? Дар морозилник мемонам. баъд чӣ мекунам? Кам кам бигем ки дар ягон шӯрбо меандозам ё ки амихе меҷӯшонам метиям. иҷа духтаро бо золаи ма бисёр тарак буд, бо як золаи дигаша анамихе тина кардам, камтари дига равған мекунам. иҷа картошка, гӯшт, пиёз ҳамаша реза кардам. барои хонума мекунам бигем. иҷа камтари дига хонума мекунам. намихе ҳамаша як баргалис, ним баргалиски дигарам ҳамихе реза карда дар дарунаш андохтам барои хушмазза шиданаш. инамихе дӯстони азиз, капуст қати беҳад ма хонумаро ба капуст дӯст медорам. печондум шаву дар мантушник мондум, мантушник ва беҳад майда ҳай. иҷа духтаро чӣ хеле ки мебинӣ дар мо ҳамихе борон сар кард ки чиқа борони майда, борони бисёр анамихе зад. камтарак дига видео кардам. намихе дӯстони азиз, дар иҷа чӣ хеле ки мебинӣ дар талеркаҳо гирифтам, дар падносҳо гирифтам. иҷа дар поёнаш гӯштай, гӯштора анамихе дар падносҳо гирифта будам, болошона ба пакет маҳкам кардам. ихе вақте ки мегирем тез да об мешава. инамихе мондум шуна дар чи морозилника. иҷа боша хонумаи ма аллакай пухтестай. иҷа камтари дига посуда анамихе биромади, чӣ кори накарда аллакай посуда биромад. иҷа посудаома шутестама. иҷа пелмени камтари дига мондум ҷӯшид. хонумаи ма тайёр шид, хавидушқа хушрӯ наёмад духтаро. лекин сер гӯшти хушрӯ омада беҳад таныки бад кардам. золаша таныки бад кардам. иҷа намихе дӯстони азиз бардоштаму бачаҷони ма аллакай шиштая. беҳадам эмомалиҷони ма хамирира дӯст медорад. ам чизои хамирира нағз мебина бигем. хушрӯ мехӯра. хонумара некем нахӯрд. тушберара чӣ хеле ки гуфтам, эмомалиҷон заказ кард ки ма да пелмени кунам гуфта. иҷа боша духтаро ма барои чӣ хеле ки гуфта будам, духтур кӯда назначение карда буд, дуюм борае ки рафта будам. иҷа анами сиропи алтеяй сироп баъди суд шиданаш гуфт ки амира назначение кард. ира ма чӣ хел метавонам духтаро 7 рӯз гуфтагиай, як рӯза 3 боре гуфтагиай. иҳол якташ намераса, бо яктаи дига мехарам. як қошуқчагӣ мегирам, камтари дига оби шира гарм меандозам, як қошуқча ай ҳамроҳ мекунам. эмомалиҷонда метавонам, аҳмадҷонда не. баъд айнаи витаминай вигантол, витамини D ай ба фикрам, ай витамин чӣ мекунам, ҳардуша метавонам. капилкагӣ мечакунам, як рӯзда як бора. айнаи витамин ҳардушта метавонам. барои чӣ ки иҷада чӣ хеле ки медонен офтоб нестай, офтоб намераса. гуфт ки шумо агар ҳамиҷада боше, гуфт то ҳамиҷа будагитонда додан гирӣ ҳар рӯз як рӯзда як боре капилка мечакунӣ метии кӯдакда дар об. баъд агар гуфт тоҷикистон рафте, гуфт наметиен, оҷа худаш ки гармай, ай наметиен ба ҳозираш да ҳамиҷада метиен. ҳозир вайда камтар ида
қошуқча об ҳамроҳ мекунам. Нӯхи духтаро камтар оби ширагарм ҳамроҳ кардам, сиропа ҳамроҳ кардам. Хорошо. Мегӯям ки сиропта мету, мега опять ҷон. Рисуешь? Майли ози рисовать мекунам, мега рисую. Мега да ягон чӯ тема бинависам, мега расм кашам. Ма аввал дору табуха, сироп табуха бачи ҷони ман. Духтаро камтар харид карда дадаш овардай. Иҷада намехели кулча мегум. Фатир, иҷа аллакани кудако хурдан, сосиска қатӣ. Иҷа намехели та фатирои хуш рӯи тоҷики харидян. Беҳад фатирои хушрӯ. Маззашам беҳад ба мазза. Се руған. Фатири руғанияй. Баъд иҷа нон харидян. 4-5 та нони нонбояй. Дар иҷа помидорай. Помидори калони хушрӯ гирифтиям. Вали помидор. Баъд баклаҷонай. Иҷа севай. Иҷа ду намуд сев гирифтиям. Себои хушрӯ, бӯи беҳад хушрӯ. Ангур гирифтиям. Ангуро чӣ надора? Дона надора дарунашда. Барои кӯдак хурдан чиай. Иҷа олу гирифтиям. Олуай. Баъд шафтолу гирифтиям 2 намуд. Ман хеле шафтолуи ҷаш безебшебеч. Мана шафтолуи нахи сирхака, баъд сафедак иҷа и кам пашмак дора ба фикрам. Баъд бодринг гирифтиям. Намехе камтар харид карда овардиям. Бодрингои хушрӯ таноашона бе хорхорак дора беҳад чай. Ҳамин. Бодрингои хушрӯ. Намехе духтаро камтар харид кардиям. Бо банан гирифтиям барои кӯдако. Намехе духтаро харида биги хай. Ҳар рӯз харид ҳастай. Духтаро намехе племенома гирифтам ай маразелник. Намехе сахт шидана дар пакет намехе меандозам. Чӣ хеле меган заморозит кардам. Шона заморозит мекунам, дар маразелник мемонам места. Ҳеҷ шо намешава, кам барои шӯрбо. Амихе эмоилҷонда медушонам, аҳмадҷонда мехӯранд. Беҳад дӯст медоранд. Чӣ хеле ки мебинин калони хушрӯ омадагай. Намехе духтаро як пакети калон шид. Як пакети калон пур шид бигем. Намехе маҳкам мекунам, дар маразелник мемонам места. Домой рафтаст. Хорошо. Да. Как полусонок. Да. Полусонок. Стой. Рафти. Солдатик. дӯстони азиз, иҷа мо бо ҳамроҳи кӯдако хела прогулка кардем, гаштем, хона омадистем. Дар ҳамиҷа видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. То видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.